сафари кори сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон қоҳир расулзода ба шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд имрӯз аз шаҳри панҷакент оғоз гардид. дар дораи сафари кори сарвазири мамлакат бо рафти сохтмони иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла корхонаи коркарди мис, коргоҳи коркарди меваи хушк, сардхона, беморхонаи марказӣ, бинои муассисаи таълимӣ, бинои агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, иншооти ҷашнӣ дар мамнунгоҳи таърихию бостоншиносӣ сарразм ва бо фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ шинос шуд. гузориши Самандар Искандарзода ба Хуршеди Абдулҳақ. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар шаҳри Панҷакент бо рафти сохтмони иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла корхонаи коркарди мис, коргоҳи коркарди меваи хушк, сардхона, беморхонаи марказӣ, бинои муассисаи таълимӣ, бинои агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, иншооти ҷашнӣ дар мамнунгоҳи таърихию бостоншиносии сарразм ва бо фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ шинос шуд. мавриди зикр аст ки корхонаи коркарди мис дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи муштараки зарафшон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо сармоягузорони хориҷӣ бунёд карда мешавад. мавриди зикр аст ки дар заминаи сиёсати дарҳои боз ва фароҳам овардани имкониятҳо ҷиҳати рушди бахши хусусӣ дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорони ҳам дохил ва ҳам хориҷи мамлакат бунёди коргоҳу корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ ҷараён дорад. аснои шиносоӣ аз фаъолияти коргоҳҳои истеҳсолии ин минтақаи саноатӣ сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд ки барои ҳарчи зудтар татбиқ намудани лоиҳаи сохтмони корхонаи коркарди мис чораандешӣ карда иншооти мазкурро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода диҳанд. зеро бо мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур ҳам дар самти рушди иқтисоди мамлакат ва ҳам дар фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ имконияти мусоид муҳайё мегардад. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Панҷакент дар доираи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 405 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. аз ин 266 иншоот аз ҷумла дар соли 2018 81, дар соли 2019 161 ва дар 6 моҳи соли 2020 24 иншоот сохта ба истифода дода шуда корҳои бунёдкорӣ идома дорад. дар шаҳри Панҷакент бо саҳми соҳибкорон ва шахсони хайрхоҳ бунёди иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла роҳу кӯпрук, муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, фарҳанг, варзишӣ ва хизматрасонӣ ҷараён дорад. аснои шиносоӣ бо рафти тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ сарвазири мамлакат масъулонро вазифадор намуд ки ба сифати корҳои сохтмонӣ ва риояи унсурҳои муосири шаҳрсозӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда ҷиҳати боз ҳам ҷонок намудани корҳои сохтмонӣ ва сарсабзу зебо кардани муҳити атроф аз имкониятҳои фароҳам овардашуда самаранок истифода намоянд. дар баробари сохтмони иншооти гуногун дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ дар мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ аз ҷумла дар мамнугоҳи таърихию бостоншиносии сарразм низ идома дорад. дар идомаи сафар таҳти раёсати сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар мамнугоҳи таърихию бостоншиносии сарразм баҳри тақвияти рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 5500-солагии сарразм маҷлиси ситоди корӣ баргузор гардид. таъкид карда шуд ки ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо назардошти хизматрасонии муосир, талаботи меъморию сохтмонӣ ва унсурҳои хоси миллӣ дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд карда мешавад ва имрӯзҳо корҳо дар ин самт бо суръат ҷараён дорад. аснои баргузории маҷлиси ситоди корӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҳамчунин аз мақсаднок истифода нагардидани қитъаҳои замини назди ҳавлигию саҳроӣ, изофанависӣ дар маълумоти кишти картошка ва дар сатҳи зарурӣ ҷараён надоштани кишти такрорӣ дар шаҳри Панҷакент изҳори нигаронӣ намуда барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ масъулонро вазифадор кард.